машине. Только тоҷико. Ягон кас манам гапе нагуфтааст тоза ки машина. Медонӣ чӣ ба? Чӯбаки мардуми беёна камтар китоб мехонанд. Халқ мо як 20 соли ҳамин байн ба китобхониш кам шуд. Баъд не ки мо ба ҳамин урсияти ҳамин авлоди омадагидия, хуни тоҷик ба омадагидия, бахиле, маҳалгарое, хуни тоҷик ба сахт омадагӣ нисбати дигаро. Мана мисол нигоҳ кунед. Ҳамин камоли хуҷандие ки ман шумо хуҷанд башистед. Ман Сирдарё. Ҳамин камоли хуҷандие ки дар хуҷанд аст ку Шероз рафта ба ном буровард. Бо табъи луфт мардуми Шероз аз камон бовар намекунанд ки гӯям хуҷандия. ҳамин хуҷанда мебуд, ақлам намегирад ки ҳама қадар таърих мемонд. Бедил тоҷик дар Ҳиндустон рафта ном буровард. Ҷалолиддин Румӣ дунё мешиносад. Ман ҳамин дида буромадам. Мисол нисбати Фирдавсию дигаро рудаки Ҷалолиддин Румӣ дунё мехонад. Турси бад қабати модараш ба сағира бурафт, тамонҷа ба Турси бурафт ном буровард. Ҳама мегӯянд ки вай ҳеҷ ки намегӯяд ки Ҷалолиддин Румӣ тоҷик ай.